салом дӯстон, биёед бо ҳамдигар мебинем ки аз ин се давлати форзабонҳо, яъне тоҷикистону афғонистону эрон, пули кадоме аз инҳо қадраш баланд мебошад? То охири видео моро ҳамроҳӣ кунед, то аз ин мавзӯи муҳим бехабар намонед. сар гардем. салом алайкум, хуш омадед ба канали Life Teja. дӯстон азиз, дар канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои ҷолиби мо бехабар намонед. видеоҳои мо зеби лайкҳои шумо. видеоро аз пули эрон шурӯъ мекунем. пули исломии эрон номаш реал мебошад. $1 баробар мешавад ба 42105 реал. расмҳое ки дар пули давлати исломии эрон чоп шудааст, бисёраш расмҳои исломӣ мебошад. ба мисли масҷидҳои бузурги мусалмонҳои рӯи дунё мисол меорем масҷиди бо номи Масҷидулақсо дар Исроил ва Макка дар Арабистони Саудӣ, ё ин ки мақбараи Имом Ризо дар Машҳад. умуман пули эрон наметавонад нишон диҳад ки як миллати боазамат ва мутамаддун бошад. номи воҳиди пулашон муғулӣ мебошад. расмҳое ки дар пулҳояшон гузоштаанд берун аз эрон ва аз таъриху тамаддуни эрон дур мебошад. масалан пули давлати исломии эрон чӣ аз рӯи қурбаш ё чӣ аз рӯи шаклу сираташ ягон нишонае аз таъриху тамаддуни мардуми эрон хабар намедиҳад. барои ҳамин дар баробари пули ин се давлати форзабонҳо дар ҷои сеюм қарор дорад. дар ҷои дуюм пули давлати исломии афғонистон мебошад. пули давлати исломии афғонистон номаш афғонӣ аст ва $1 баробар мешавад ба 74 афғонӣ. пули афғонӣ барои аввалин бор дар замони шоҳ Амонулло дар соли 1925 ироа гардид ва расман вориди бозор шуд. номи афғониро мардуми афғонистон ёдоварӣ аз давраи пуршукӯҳи ҳатакиён аст ки як замон қисматҳои тоҷикистону узбекистон, покистону якчанд қисмати ҳиндустон, афғонистон, эрон, туркменистон дар бар мегирифт. мардуми шарифи афғонистон номи афғониро номи дуруст ҳисобиданду ва бо ин номи пулашон ифтихор мекунанд. мардуми шарифи афғонистон расмҳое ки дар пулҳои афғонӣ гузошта шудаанд, қариб ҳамаашро дақиқ ва ба ҷо гузоштаанд. масалан мақбараи султон маҳмуди ғазнавӣ аст ки шукӯҳ ва азамати ин сарзаминро нишон медиҳад. мақбараи аҳмадшоҳи туронист ки боз ҳам зиндагии дубораи мардумро баъди нодиршоҳи афшор нишон медиҳад. хулас пули афғонӣ бисёре аз таъриху тамаддуни мардуми афғонистонро нишон медиҳад. бо ин шаклу сираташ ва дар ҷои дуюм қарор дорад, аммо на бештар аз пули сомонӣ. дар ҷои якум ин пули худамон, яъне пули мардуми шарифи тоҷикистон аст. пули тоҷикистон чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, номаш сомонӣ мебошад ва $1 баробар мешавад ба 9 сомонӣ. пули сомонӣ 3 октябри соли 2000 ҷойгузини рубли тоҷикӣ шуда буд ва пули тоҷикӣ аз 1 дирама сар мешавад. масалан тангаҳои тоҷикӣ 1 дирама, 2 дирама, 5 дирама, 10 дирама, 20 дирама, 25 дирама ва 50 дирама. ва пули калонтар аз ин тангагӣ 1 сомона, 3 сомона ва 5 сомона. пули коғазии тоҷикӣ 1 сомона, 3 сомона, 5 сомона, 10 сомона, 20 сомона, 50 сомона, 100 сомона, 200 сомона ва 500 сомона мебошад. мо мардуми шарифи тоҷикистон номи пуламонро сомонӣ интихоб кардем ки бозгӯкунандаи сарбаландӣ ва ифтихори мардуми тоҷикистон мебошад ва шаклу сирати пули сомонӣ нишондиҳандаи таъриху маданияту пешрафти тамаддуни халқи кӯҳанбунёди тоҷик аст ва дар пулҳоямон расмҳои
шоирону бузургонро ҷой кардем ба мисли шоҳ исмоили сомонӣ, абу абдуллои рудакӣ, абу алӣ ибни сино ва дигар шоирону бузургон. аз ин рӯ пули тоҷикӣ чӣ аз рӯи қурбаш ё чӣ аз рӯи шаклу сираташ ҷойи якумро дар баробари пулҳои афғонистон ва эрон мегирад. шумо дар канали Live TJ қарор доред. тамошобинони муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед ва фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед. видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик поделиса кунед то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед.